бобиҷоне лабай ин зангири ҳамин қиин буда, ин зан дили ҷигарто мехӯрда, вақте ғурғур мекудай ку, ҳамин зане ки ғурғур куна ку, ҳамин дили ҷигарто меги мехӯри. Э вой, медонам, чӣ илоҷ? Эво ин омаде, ма ай ҳамин зан ҳамин қид безор шидам, ай ҳамин зан ҳамин қид безор шидам, дили ҷигарма хӯрда. Охе сари сахта те, охе диги ягон ту намегири, ту чикор мекунӣ? Тоқат каку дору бихарем, укол бихарем, бо пулор аз худ мешид. Агар ки мабодо ин геликайҷу мегирифтанд, ин ма пешпои кили мехӯрдам, пул эконом мешид. Э ҳардии ту бо чӣ бекор гаштесен? Ма рафтесам бозор. Боби, гӯш ку, зимистон омадесай, ӯ плитаро камтар гирон ку, пули свет худаш нарх дар осмони нуҳум. Ин қадар пулу кӣ метиҳад? Ҳезумаро бигирем, будуронем, печкада ало кунем, бишинем дар дирни хона. Авқоте дина кардам ку, ҳамон будуронем, гар кунем, бихӯрем, эконом кунем. Э, мо як қошиқ сари чишидим, турушидиги. Меша, ҳеҷ гап надора, эконом кунем. Ҳамаи чи қимат чидай. Ин рӯған, орд, картишка, пиёз, ин нархи навор биту ай куҷо меомад? Ҳоз як бор биромда ҳар дуд кор кунем, пул биёрем, ба мебинем тона. Эконом кунем, фаҳмидесен? То ай бозор омадани мара ҳамин корҳои гуфтигима бикунем. Эконом ҳар як чира. Ин дига давру зумоне нест, ки дига ҳама чиро сарсаракӣ бигири, истифода бубари, ҳама чи незаш то дар осмон бирава. Эконом куда кор кунем. Вой вой, дили ҷигарма хӯрд. Вой сари сахт ту палангҷоне, ин занак туро ай куҷо ёфт гирифт? Ин қадар ҷангу ҷанҷол, ин қадар ғурғур, ба меди як даҳан нуни медодагиш. Охи нигоҳ кун, ба меди ту ман зарар дидосам. Чӣ кун? Сарти имшаб. Э не не. Ба куҷо мери? Туро даже унаҳму зане ки бешӯи ҳамсоя ку, унаҳмам туро намегирад. Ӯ бовари дорам охи. Хеле кунам, намедонам. Тақдири илоҳӣ. Алон плитаро гирон накун меге. Хунукӣ мемирем охи. Миёни ман ай хунукиро сӯхта мекунам. Ба чӣ хеле кунем охи? Ҳезум кам боша. Вой сари сахта ту палангҷоне, сари сахта. Вой сари сахта те. Ақсии кала шӯрборам мезда, меган, рост бидай. Ноодам, ноодам, ма туро чӣ гуфтам? Чӣ кор кардӣ? Ма туро чӣ гуфтам, ту чӣ кор кардӣ? Чӣ кор кардам? Минут нагузаштак, ай ҳамин хона буромдара то бозор рафтани мара ки хеси дири баняи ҳамсоӣ рафтӣ, темболе ки вай зана ки бешу. Ҳа? Чӣ мекофти дири баняи вайда? Айби худаши. Айби ман? Э, мо ту рӯй кардам ки дири баняи вай занак бура. Ҳа? Мо ту рӯй кардам. Не, охи ту эконом ку, эконом ку, эконом ку. Ба ман рафтам, баняи ҳамсояда обозӣ кардам, совуну овмону эконом кардам. Чӣ гуфтаю? Мумкин ҳарчи ҳамин бачакӯ леста дар дасту дода ҳамина ки ҳамин олмедан ташигир мемурдам. Е бача, ҳеҷ ки нест, то ай ки гирифтозӣ? Ма? Ма ки гирифтезӣ? Ай ки гирифтезӣ? Охи талхи каф кардӣ ма бугу? Охи ай ки? Ай аблава. О! Не ки зур медувидӣ, хандат зан. Дигар нагрез. Барав ай ту разведчики зур мероя. Ранги бобид меши, ай! Аблава! Ина ҳаш! То соати чанд кор мекард бошам? Соат чанд шид боша? Соат чанд шид боши? Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Лабай? Ассалому алайкум. Ва алайкум. Соат чанд шид боши? Ай, ҳамин соат чанд шидай? Лабай? Ой. Мегум соат чанд боша? Кира мегӯй? Гӯшот гӯшои хушрӯ неки вазбин будая. Лабай? Мегум ки соат чанд шидай? Соат чанд шидай? Мегум кира мегӯй? Оҳо, ҳеҷ ки нестай дига. Туро гуфтесам. Ма туду гуфтесам. Чӣ мегӯй? Пурсидесам ки соат чанд шидай? Соат чанд шидай? Ма соат чанд шидай? Ҳозир? Не! Пагah!